хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 14 декабр дар Паём ТВ. ҳаҷми нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар соли ояндаи 2023 6,25% аз 64 сомонӣ ба 68 сомонӣ афзоиш хоҳад ёфт. дар ин бора дар қонуни қабулшуда дар бораи буҷети давлатии Тоҷикистон барои соли 2023 омадааст. ин нишондиҳанда дар буҷети давлатӣ бо назардошти пешбинии сатҳи таворрум барои соли дахлдор муқаррар шудааст. ин нишондиҳанда барои ҳисоб кардани андозҳо, боҷҳо, ҷаримаҳо, пардохтҳои ҳатмӣ, инчунин барои ҳисоб кардани арзиши муайяни хароҷоти маржиналӣ, поён ё болоӣ, имтиёзҳои иҷтимоӣ ва кӯмакпулиҳо мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мешавад. андозаи нишондиҳанда барои ҳисобҳо до соли 2019 дар 2 сол 1 маротиба ва баъди соли 2019 ҳар сол меафзояд. ҳамин тариқ нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 40 сомонӣ дар соли 2015 то ба 64 сомонӣ дар соли 2023 расидааст. мақомати Тоҷикистон мегӯяд, ки дар сарфи 11 моҳи соли равон нақшаи андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба андозаи 103,6% таъмин гардид. Кумитаи андози Тоҷикистон мегӯяд, аз ҳисоби андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷети давлатӣ 14 миллиарду 600 миллиону 400 ҳазор сомонӣ маблағ ворид гардид. тибқи иттилои манбаъ, ин нисбат ба нишондиҳандаҳои пешбинишуда 490 миллиону 200 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. ҳамзамон кумитаи андоз қайд кардааст, ки бо мақсади тибқи тартиби муқарраршуда рӯёнидани маблағи бақияи қарзи андозҳо ва пешгирии зиёдшавии он, дар ин давра аз тарафи мақомоти андоз нисбат ба андозсупорандагони қарздор 12508 адад қарорҳо оид ба маҷбуран ситонидани андозҳо аз маблағи 827 миллиону 300 ҳазор сомонӣ қабул гардид. аз ин ҳисоб ва аз ҳисоби қарорҳои дар соли 2021 қабулшуда дар маҷмӯъ ба буҷет 793 миллиону 700 ҳазор сомонӣ ворид гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 37 миллиону 500 ҳазор сомонӣ зиёд аст. кумитаи андоз зикр намудааст, ки барои ба буҷет ворид намудани маблағҳои боқимонда тадбирҳои иловагӣ андешида шуда истодаанд. бонки исломии рушд барои рушди соҳаи маориф дар Тоҷикистон 9,5 миллион доллар ҷудо намуд. ба иттилои хабаргузории Saudi Press Agency, бонки исломии рушд дар нишасти солонаи шӯрои мудирони иҷроияи бонк зери раёсати Муҳаммад Алҷасер, раиси бонки мазкур, буҷаи солонаи бонкро барои соли 2023 тасдиқ намуданд. дар ин буҷа барои роҳандозии тарҳҳои нави рушд дар 11 кишвари олам маблағи умумии 363 миллиону 300 ҳазор доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. инчунин бонки исломии рушд, ки қароргоҳи он дар шаҳри ҷиддаи шоҳигарии Арабистони Саудӣ ҷойгир шудааст, барои рушди соҳаи маориф дар Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи маблағгузории иловагиро ба маблағи 9,5 миллион доллар тасдиқ кардааст. бонки исломии рушд яке аз бонкҳои бонуфуз дар ҷаҳон ба шумор рафта, филиалҳои он дар бисёр кишварҳо ҷойгир шудаанд. дороиҳои амалиётии бонк зиёда аз 16 миллиард ва сармояи ойнномавии он 70 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 14 декабр эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 15 сомониву 80 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 67 дирам арзёбӣ кардааст. бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1076 сомониву 30 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1810 доллару 21 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futureси Лондон 79 доллару 32 сент муомила шуд.